میلیون تاجیک در روسیه زندگی میکنند به عنوان مهاجر و کار میکنند. این آیا مشکلاتی رو برای جامعه تاجیکستان به وجود آورده و احیانا نفوذ روسیه رو تداوم میبخشه در تاجیکستان؟ 1 میلیون نفر مهاجران مهنتی ما در روسیه کار و زندگی فعالیت میکنند. بله همینطور است. دیگر به منطقه به کجا روند؟ دیگه میگه با منطقه به کجا بروند؟ با دنغره بروند، به کجا بروند؟ مهاجرت مهنتی این категория, ин процесси глобалӣ аст. Ман гуфтам, рақамҳои 5 сол пеш 241 миллион инсон дар ҷаҳон дар ҳаракат аст. Бор ягон давлат нест. Ҳа, мо мехоҳем дар давлат кор кунем. Чӣ? Раҳмон гунаҳгор, Убайдуллоев гунаҳгор? Не. Мега дар тамоми давлатҳо мега 240 миллион, 250 миллион муҳоҷир чарх мезанад, яъне мардуми кураи дунё, яъне ҳиҷрат мекунад тарафу тараф барои зиндагишон. Ва дар инҷа беномусӣ равӣ ки мегарда мега ки чӣ? Мо мерем дар давлат кор кунем. Мега дар инҷа Раҳмонов гунаҳгора, Убайдуллоев гунаҳгора? Не, мега. Бо худаш ҷавоби худша метаҳад. Эмомалӣ гунаҳгора, ту Убайдуллоев бояд ҷавоб мегуфтӣ, ту бояд ҷинояткорӣ, ту бояд тюрьма мешидӣ, аммо одами наздики Раҳмонов ки ҳастӣ, ту зиндон нашидӣ. Агар на дар ҷои Эмомалӣ дигар кас меомад ва бия, ту ҳатман зиндон мешавӣ ва бояд бишавӣ. Ту ҳамун беномусӣ, ту ҳамун бешарафи қонунҳоро мебировардӣ ва дар муқобили мардум ба шиддат мубориза мебурдӣ, ту ҳамуи, ту дигар нашида, дигар намешавӣ. Бешарафи Убайдуллоев, ту ира бидон. 1 миллион нафар муҳоҷирони меҳнатии мо дар Русия кор ва зиндагӣ фаъолият мекунанд. Бале, ҳамин тавр аст. Дигар ба минтақа ба куҷо раванд? Ва бо ин кор ҳам кӯмак ба иқтисодиёти Тоҷикистон аст, ҳам ба оилаҳои худашон. Баъд намега ки сеюм фоидааш ки ҷеби моро пур мекунанд, банкҳои моро пур кардисан, хонаҳо, подвалои мо падон қади долларай, евроҳай, тиллоҳай. Ягон қувва ба умед нашавад ки стабильность мешавад. Оромии ҷомеаи моро, сулҳу суботу оромии моро фаладор созад. Шахсан Эмомалӣ Шарипов, мо 2-3 нафар аз рӯзи аввал ин қадар ҷон кандем, ин қадар меҳнат кардем. Намемонем, мо ҳамҷа 2 нафари, ман Эмомалӣ Шариповай ай рӯзи аввал будем, итавта мо намемонем. Ту дар ҷои ҳозӣ ки намонӣ, ту дар ҷои ҳозӣ. Ҳозӣ ба халосгар ту зор шидай. Ба халосгар Убайдуллоев ту зор шидай. Ту нафас кашиданда ту тарс дорӣ, метарсӣ ки нашавад ки ҳамин Эмомалӣ хиёнат кунад. Розӣ ҳастед? Давлати мо сулҳ дорад. Хуш тоқа механда, изо мекашад. Шумо аз пешвои муаззами миллат розигӣ гиред. Албатта, аз пешвои муаззами миллат шумо ҳамон бояд розӣ бошед. Албатта мо розӣ. Розӣ ҳастед? Албатта мо розӣ. Саросима мешавад, мегӯяд ки шумо аз пешвои муаззами миллат розигӣ гиред, яъне дуои хиратмандонаша бигирам ё намедонам чӣ кор кунам бояд, ё ки бираванд узр пурсам, бахшиш пурсам. Аз пешвои муаззами миллат розигӣ гиред. Албатта, аз пешвои муаззами миллат шумо ҳамон бояд розӣ бошед. Албатта мо розӣ. Розӣ ҳастед? Албатта мо розӣ. Мегардад, мегӯяд ки мо бояд аз сиёсати пешвои миллат розӣ бошем. Розӣ ҳастем, мега. Албатта, мега, розием мо. Ин ҷоҳилои дигаш бо ин гапа мегӯянд. Чӣ хел шумо аз сиёсати Эмомалӣ розӣ мешавед, ки шумо ай ватан берун шидаистед барои шикамтон, дар ҳоле ки шумо бояд дар ватантон кор кунед? Аз ҷаноби олӣ розӣ ҳастед? Албатта розӣ. Мана нархе ки бестед, бестед. Барои ҷаноби олӣ ҳама якҷо ба пеш, барои ҷаноби олӣ. Мардум ай талаби парвоз дора, ин мегарда, мега ки ҷаноби олӣ ба пеш. Аз ҷаноби олӣ розӣ ҳастед? Албатта розӣ. Мо розием ай ҷаноби олӣ. Шумо ай золим розие? Шумо дар зулм кардаи нами барои ҳамин, дӯстои азиз, ҳамватанони гиромӣ, шумо дига ӯ бародарое ки хайр мекунанд ё ки садақа карданд ё ки ба умеди ӯ ҳастен, бигзор ӯ зиндагӣ худшонам биёванд. Ӯ ҳам дар уҷа худшонам мехӯранд, ҳам дар Тоҷикистон хеш табор доранд, албатта бо дӯсте доранд ки ӯро бояд кӯмак кунанд. Шумо ба бӯи ӯ наистен, ӯрам бигем азият озор натен. Ина шуморо сумтон буд мешавад, дига қарз мекунед, Тоҷикистон меред, шуморо билетотонро фреб кардан, гирифтан, ба дигар кас фурӯхтан. Ё бояд ки агар о қадар Пешвора таърифш мекунанд, ки дӯстдорай, ғамхорай, ҷонша барои миллат мета. Байдош мехонанд, ки ҷонша барои миллат дод. Тамомам, як бор дод, дигар ҷон надора, ки бо як бор дига биброра бита. Чанд ҷон дошт? Зиндае ку. Барои ҳамин и Эмомалӣ мошенникай. Мошенника медонед, на? Як шайтони дуруяй, дуруя. Агар ҳазоррӯяшам бигӯм, хато намекунам. Барои ҳамин як чиз дигарам, ҳамватанон, ма дар охир барои шумо ҳамчун як иам ёрдам мешава бирасонам, ки дар инҷа шумо нигоҳ кунед, ба чанд сохтор ё ки ба чанд нав муроҷиатҳо метавонед, ки даст бизанед, яъне ки истифода баред. Чанд муроҷиата? Аввалин муроҷиати шумо, мо дорем Вазорати муҳоҷират, меҳнат ва шуғли аҳолӣ. Ира фуромӯш накунед. Ман ҳозир номрои телефоншонам барои шумо эълон мекунам, ки занг бизанед. Хоб, адресаш, хоб, шаҳри Душанбе, кӯчаи Айнӣ, 121. Хайҷа факс шаста, иш ба филм дар кор нест, мо шумо қа истифода намебарем. Телефонаш майл дора, ё шумо қа истифода намебарем, айра медонам. Телефонаш +92 д 25 07 19, телефони Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ира бо мегӯм, ки шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин гапҳо дахл дорад. Дар Тоҷикистонам ҷои кор намеёвен, марди корбозор нарен, ан ҳамин вазорат бирен, бигӯен, мо ҷои кор надорем. Дар Тоҷикистонам ин гап ҳам барои дохил, ҳам барои хориҷ дахл дорад, ки дар кадом ҳолат шумо бидонед, ки муроҷиат ба кӣ мекунед. Инҷа танҳо шумо пешво нагин. Вале баъзеш шунавидем ё дидем, ки аз нав наркоман илтимосу хоҳиши муроҷиат талаб доранд. Ӯ наркоман ба ҳеҷ дахл надорад, рабт надорад. Шумо бидонед, ки дар кадом ҳолат ба кадом сохтор гап занед, муроҷиат кунед ё ки талаб бикунед. Шумо якум дараҷа анами вазорат хатӣ, Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолида, номроша гуфтам, ба ин вазорат муроҷиат кунед. Дуюм, Вазорати хориҷаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Номраи телефонша мегӯм барои шумо, гӯш кунед: д 21 05 51. Иҷа чанд номри телефон дора. Ира метавонед, ки дар ҳамун саҳифаҳои интернетӣ ҳам ҳаста. Вақте ки як номраш кор накард, номри дигаша истифода мебарӣ, яъне ки меёбӣ. Ва ҳатто кадомида ки дар кор шид ё ки нафаҳмидӣ, дар саҳифаи ман шахсан бинавис, ман барои ту номри даркориша ё ки ҳамун вазорати даркориша нишон метавам ё ки кӯмак мекунам. Хоб, баъд аз ин мо дорем раиси ғайриқонунии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки зиёди шумо ӯра раисҷумҳур ҳисобш мекунед. Номри телефони мустақим ба аппарати президент: плюс хай 92 д 21 25 20. Номрои телефонаш д 21 25 20. Метавонед, ки ин номро қатъӣ. Хоб, ё ки иҷада ҳатто чи ҳам дора, ма суратша агар бишавад, дар шумо нишон битам. Мустақим через интернет ҳам метавонед занг бизанед. Ҳамин вазоратҳое ки ман гуфтам, шояд через интернет ҳам битавонед нишон ёра занг зада. Хоб, баъд аз ин мо дорем консул ё ки сафорат. Дар тамоми рӯи дунё қариб мо дорем. Ман ӯра, номерои онҳоро дар зери ҳамин навор мемонам, яъне ки ссылка меган ё ки ҳамун линкша дар ҳами зери навор мемонад. Шумо метавонед, ки дар ҳами вақти тамошои навор дар зери ҳаму ҳами кадом давлати ҳастен: Қирғизистон, Қазоқистон, Россия ё ки Америка ё ки Австралия, Африқо, Аврупо, дар кадом давлате ҳастен, сафорати ҳамунҷаро номраш ҳаст дар зери ҳамин навор. Шумо ҳамун сафорате ки дар ҳамунҷа қарор доред, занг бизанед, то шуморо кӯмак кунад. Хоб, ман як сафорати Москваро барои шумо бугум номеро телефонша, дигароша дар зери навор мемонам. Хоб, +7 926 411 09 61. Иҷа чанд номер дорам, ман як номерша барои шумо хондам. Нигоҳ кунед, и гапҳоро ман аз куҷо гирифтам? Ҳамин гапҳое ки барои шумо сафорат гап зистам, Вазорати хориҷаи Ҷумҳурии Тоҷикистон як ҳафта пеш як мақолае ё ки як пешниҳод кард барои тамоми шумо, тамоми муҳоҷирое ки дар хориҷаи Тоҷикистонем, гуфт ки мушаххасоти тамос бо намояндагиҳои дипломатӣ ва консули Тоҷикистон дар хориҷа. Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки баҳри вокуниши саривақтӣ ба муроҷиатҳои шаҳрвандон дар робита ба ҷорӣ гардидани маҳдудиятҳо дар кишварҳои гуногуни ҷаҳон бар асари ҳамагирии коронавируси нав COVID-19 дар намояндагиҳои дипломатӣ ва муассисаҳои консулии Тоҷикистон дар хориҷа телефонҳои шабонарӯзӣ фаъол мебошанд. Фаҳмидем? Телефонҳои шабонарӯзишона ман дар зери навор мемонам. Ин аям як пешниҳоди Вазорати хориҷаи Тоҷикистон ай. Вазиршам медонӣ ку, як муттаҳами бечораи Аслов Сироҷиддин. Нигоҳ кунед, шумо да пешниҳод кард, ки дар ҳамин вақтҳое ки ин ҳамин бо мисоли чиро овард, вирус овард барои мо шумо, ки дар ҳамин вақт шумо саргардонед ё ки мушкиливу проблема доред, телефонҳои шабонарӯзии сафоратҳо, консулгариҳо дар тамоми минтақаҳои ҷаҳон ки мо намояндагӣ дорем фаъолан кор мекунанд. Яъне шумо истифодашон баред. Занг бизан сафира, бугӯ бихеҷа биё, инай хеле гапш бизан, нагӯ ки акаҷон мо ҳаминҷа бепаспортем, чи беҷой корем, дар берун мондем, хона надорем, ҳаво хунукай, бебилетем, самолёт каймия. Не, занг биза, бугӯ сафирӣ бихе биё иҷа, мо 100 нафарем, бихе биё, ине хеле гап занен. Илтимос наген, зорӣ накунед, ӯво бояд шуморо бахшиши узр хеле шайтонгарӣ ӯво бикунанд, ӯво муттаҳаманд. Ҳама каса навор кунед, як ҷоя гап занед ё ки зангиш бизанед, бихе биё бугӯ. Бояд давида давида бихеза бия, давида давида, на ин ки оҳиста оҳиста ё ки кай ки хушаш бита баъд бия. Ҳар қадар мо суҳбат кунем, одами намефаҳмидагӣ, бовар дорам ки намефаҳма гапҳои моро ва ҳатто шояд гӯшам накунад, тамошо накунад. Аз бародарое ки моро тамошо мекунем, як дархости бародарона мекунем, ки агар имконият дошта бошен, ҳамин навора ба дигарро бифристен, махсусан ба нафарое ки мушкил доранд, муроҷиатҳо доранд ё ки дар хеле ҷои ваҳшатнок дар берун мондагиянд, бираса ҳамин навор ва бидонанд ки чӣ кор кунанд. Такроран мегӯм, ки мушкилии шуморо, проблемаи шуморо дар дохили Тоҷикистон, дар хориҷи Тоҷикистон ҳукумат бояд ки бартараф кунад. Бояд, шояд не, бояд. Аз он ҷумла муҳоҷирои хориҷаи Тоҷикистона Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, Вазорати хориҷа ва консулгариёш хатӣ ва анаму пешпо анами бояд ки ҳал кунанд. Ҷашну бозиву хирсандиву кунҷунбониша як тараф бимона, давида давида бия, дасти шуморо бигира ва шуморо аз ин мушкилот наҷот бита, ё ин ки дар ҳамун мушкилот ё ки ҳамун проблематон бия, дар ҳамун ҷақати шумо барад, дар як хонаи хуб, ҷои хуб бо хӯроку таомҳо таъминтон кунад, на ин ки фиребтон кунад. Дурӯғ мегӯянд. Диден, ӯ сафир беномус, бешараф биромад, гуфт ки ҳамаи ҷо гилкория, ягон муҳоҷир дар фурудгоҳ нест. Бале, дар фурудгоҳ нест. Ай фурудгоҳ гирифтан, берун партофтаншон, дар берун партофтан. Бале, дар фурудгоҳ касе намонд. Худованди меҳрубон мо шуморо ғайрату шуҷоат насиб кунад. Ягона камбудӣ мо инамиай, метарсем, бовар ки метарсем. Ҳамунҷа баъзеш дар ҳамин наворо мебинед, ҷога мешава, руша мепӯшона. Барои чӣ мепӯшонӣ рута? Шумо забондарозен, забонкӯта нестен, э мардум, шумо ғулом нестен, шумо ғулом нестен, медонен? Ҳукумат ғуломай, ҳукумат ғуломи халқай, медонен амиро ё не? Ай камера нагрезен, гап занен, шумо мардаке не? Бо мегӯм, касал мешен, дар хеш табортон ҳатто дар кор намешед, чӣ бираса ба ҳукумат? Ин гапҳое ҳастае ки ёра шумо бояд бикунед, на ин ки як бикунениш хубай, накунениш зарар намебинед, шумо бояд бикунениш, худтон зарар мекунед. Барои ман шахсан фарқ надорад, як кӯмак буд, як дилсӯзӣ буд, бовар кунед, ҳам дилат месӯза барои ҳамин ҳолатҳои мардуми кишвар, ҳамватану бародари бигӯем, ҳам Динат ҳисоб мехӯранд, ҳам дилат месӯза, ҳам бо як камтар қаҳрат мекунад, ки ҳамин қадар дилат месӯза ё ки пешниҳодшон мекунӣ, бо гӯш намекунад, ки гапа, яъне ки аҳамият наметиҳанд. Барои ҳамин ай Худои меҳрубон ғайрату шуҷоат талаб дорам, дигар чизе талаб надорам. Ва ин пешниҳод буд барои шумо. Мекунен, барои фоидаи худтон, намекунен, барои зарари худтон. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. 1 миллион нафар муҳоҷирони меҳнатии мо дар Русия кору зиндагӣ фаъолият мекунанд. Бале, ҳамин тавр аст. Дигар ба минтақа ба куҷо раванд? Дигар мега, ба минтақа ба куҷо раванд? Ба Данғара бираванд? Ба куҷо бираванд?